Субҳ бахайр, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Субҳи саҳар кати мо кондитсионер монем, ки намешад. Таймер дамонам. 2 соат пас мемурад. Треза хай истиёд кушода, барои ки либосо кашол кардагӣ ҳастанд. Я бор гулое бинум, дина дору чӯшида будум шуна. Ана мехел, мана ин гул дута барг кадак. Бо мана кадистай барг. Баъди дору додан. Инашни як бора дута барг кадистай. Бо дина дорушон додум камтар. Ино хона будан, сабабе ки кондитсионер мемондум ман. Мемонем гӯем, барои ҳамин хотир ман инои ҳамаша балкон бировардам мондум. Ҷуда либосо офтоб кардагӣ. Мана ин. Инаш чӯта безеб дар назарам тофтеста. Инаш хайрат бо сабзидестай. Ана мехел. Ваяш низ ҳамхел, ваяш инҷашта бо чизе биромада чи. Ана мехел либосое багирам, таҳ кунам. Ҳамхел монда ҳастам ки саҳари рӯз кати нав вай Нилфар иное гусел кардам. Шавҳарам кати рафтан ва ё кор, садик, ва гуфтам ки медром хоб мерам. Бо дилум нашуд, бо пасудоҳоя шуштум, стирка мондум, то ҳама ҷора ҷамъ кардам. Ин пылесосо ҷамъ кардан дар кор, пагаҳ насиб агар ки шавад пылесос кунам ҳама ҷоя. Ха хонаҳо тоза ҳастанд, ақа кор нестай гӯем. Хонадаю не ки бо сироно мехоҳам як бор ҳамхел тозаҳа карда монамша ки бо бадтар нашавад гӯем. Барои он ки вақтое мешавад ки ман умуман намехоҳам кор кардан, вақтое ки камтар қувват дорам гӯем, кам кам майда майда тоза карда мегардам. Намехоҳам ман пеш Сиёвуш шавам. Сиёвушда нав дору додам, хобонумша. Ядам хӯрава саҳарӣ барои ки барвақт хеста буд. Дари ҳама ҷое мепӯшам вақте кондитсионер монем. Барои он ки вай то ки ман ин хона биёд гармӣ. Вай салқини гармӣ мегум. Сиёвуш маззаш нест. Дору додум шаб бо. Ҳамин шаб 500 бор бедор шудагим бача. Дӯстони азиз, ман Нилфара айсади гирифтам. Инҷо даштем як бӯи безеб, ман мегум. Ай бӯи бим бассейн бошадам хел. Инҷо штем ба зӯр шиштам ростига. Барои ки вай намедонам як ҷо як намуд бӯ омадеста. Камтар шинем, баъд хезем равем, нафасо рост шавам. Хай шози шумо да метиян. Дар ин ҳавои гарм ҳама монда шудагӣ, ба зӯр гаштаистанд. Хонада хамир карда омадум ман, саросима. То мерам ки оли ба фикрам айла буданаш мерезад. Соат 4 буд карда будум, 1 соат шуд гӯям. Ҳаво гармай, ҳам хамира кардаму болошо пӯшондаму омадам, напечондамша. Всё равно то мерам ки вай мешад. Хушрӯ мераса то мерам. Ужин ҳоли тайёр накардам рафта. Ужин тайёр кардан дар кор. Баъд имрӯз кӯчара мебурорем дия инора. Сиёвуш им саҳари хоб рафтагиш. Тамом, ба диабет хоб нарафта. Намехел. Ягон бор ҳамин фонтанои сар медода бошам, намедода бошам шаб дақалам. Ба фикрам не, барои ки обаш рӯз то рӯз кам шудааст, ҳамҳамхел безеб як бор намешӯянд ша. Хубтараш ки шушта пурра хушк кунанд ша, нахстарай. Чай мехел бӯ гирифта истоданаша. Корҳои ина бинанд. Фуро меғалти ҳози Сиёвуш. Фуро шинем коляска даравем. Хостум ҳози якта дузанда буда пешамо вай доми мода камтар поёнтара хонаҳои замина кишта гӯем. Ҳамунҷо хостум курси Нилфара гирифта будам барам тим, ки набудай, хонашта занг задам. Барои ҳамин вай пеши очамшон раво мегум. Бо оли имрӯз ҷумъаҳай ва ё зуволакнию тайёрӣ ба пага. Гуфтум, хай, биё хона равем, бо як рӯзи дига баъд медроем. Бо манам хел меғалти. Нилфар, турамам кора кадести, бо фуроинози охрана мебиёд, сиртон мекуна тез. О, на, унҷо нигоҳ кадеста, ай дирни ва ай трезаҳо ҳама ҷота чиркин кардӣ. Ҳар рӯз ин Сиёвуш бояд ки як соат садик мебиёд, мерату ҳама ҷошане ки бояд расво кунад. Помидор нагир, огурцы гир, Сиёвуш. Помидор ҳамаша мерезонӣ, ҳама ҷота расво мекунӣ, Сиёвуш. Ма огурцы хекда. Э, вой, худои ма, не, не, апаш намехӯрад, не, гуфт. О, апаш намехӯрам гуфтак. Давак хона бин кани, маша сар шуда ё ки не? Маша монин, тамошо кунед. Вай, ман нон пухтам, дӯстони азиз. Ай, дастам сӯхтан. Имрӯз кӯча набуромадему, вай омадему, хона омадам, каме картошка тайёр кардам. Мана, вай болода нон мондагӣ ҳастам, дуташа ози пухтум, тамом. Ва инҷа помидор, бодиник барвақттар тоза карда мондам, ки вай чӣ мегӯянд, холодильник да хунукан, гармтар шавад гуфта. Бинед, аллакай тамом шудистай. Мана картошка, пиёз, болгарӣ, ҳама чиза андохтум. Ҳам хел маъқул нони гарм катиам, хел картошкаи совз гӯем, беҳад манда маъқул аст. Барои ҳамин хотир гирифтум, тез тез картошкаи пиёза сирх кардам, ҳам хел андохтумшона, то ки пазад. Намедонам, оз кӯдако не пухтиян уже. Бинум, гуфтум, пухта боша, кашида монум, хунук шавад, кӯдако хӯранд тез. Дӯстони азиз, мана ними шаб шуда аллакай. Ман ҳама кор бурума кардам ва баъд видео кардана сар кардам. Ҳаминҷода нав кӯдакҳоя ҷобаҷо кардам ва омадам, гуфтум, ҷойгоҳҳоя партоям. Ва яке аз тамошобинон ҳастанд, ки Нилфар, шумо алоҳида хоб мерин, яъне кати кӯдакҳо хоб намерен дар як хона? Не, мо кати кӯдакҳо хоб намерем дар як хона. Ва рости гап, як чӣ қадар шуд гӯям, мумкин як моҳ шуда бошад, ки мо аллакай кати кӯдакҳо хоб намерем. Ҳаво ки гарм ҳаст, барои ҳамин хотир ва ё хонаи худшонда, мо хонаи худмода хоб мерем. Лекин ман мебинам ва ё гӯем, дарок шудагӣ ҳаста, ба ҳар зур мебинамшона, то ки масалан шабо бедор мешан, овозшон буродагар, ман мехезам, мерам. Барои он ки всё равно оянда мо ҳама вақт кати ва ё хоб намерем ку, оянда диван пиван инҷода мекунем ва ҳатман инҷода хоб мерем. Барои ҳамин хотир ман гуфтам, ки ай ҳозира масалан вай кунумшона, ки то ки одат кунанд. Ҳаво гарм ки ҳаст, дарок шудагӣ ҳастай, барои ҳамин хотир оста оста одат кунанд. Анам хел, дӯстони азиз. Ва боз як чизи дига, бисёриҳо навистанд, ки вай ялама нестай. Яламая умуман дига хел мекунанд, яъне ранги ош барин мекунану ва фақат ки камтар суюқтар мекунанд, гӯем. Ва номаш чи, ман хай якум бор кардам, ман фикр кардам, ки чӣ қадаре ки ҳамин вай бисёр андозиша донагӣ, ҳамоқа нағза. Хай, умуман зато бамаза шуда буд, шавҳарам да маъқул шуда, ки ширадори хушрӯ ҳастай гуфта, нағз хӯрдем. Лекин вақте ки хӯрок истодак, сахт шуд, ман дига наҷӯшондамша, киштамша, ём хел мондамша, истод ва хунук шудам, хел сахт шуд, ки анами хел, дӯстони азиз. Ва рости гап, охир вақто беҳад беҳад бисёр ман монда шудастам, намедонам чӣ ба. Ва мехоҳам, ки хонаҳоя, трезаҳоя шӯям, хонаҳоя уборка кунам. Ва аз сабабе ки наметонам кардан, беҳад асабонӣ мешавам, ки наметонам. Умуман ҳамин қадр мехезам, ҳаракат мекунам, мегӯм, ки уборка мекунам, ҳамин рӯз мешум, лекин мехезам, камтар меҷумам, тамом, дига умуман қуввати гаштан надорам, намедонам. Ман ҳамон лаблабу ва ё беҳад вай кардистам, хӯрдестам, всё равно бо нестай ва намедонам, бо гуфтестам, ки духтур равум. Духтур равум, ҳаминаш намефорад, ки мегӯянд, ки анализ пори хеку хеку мегӯн. Бо охирда бо мебинӣ, ки ягон витаминчик менависанд, тамом. Ва намехоҳам рафтан ҳатто ва намехоҳам, ки пешаи худам ягон хел витамин гирифта хӯрам. Бо бисёриҳо гуфтанд, ки Элевитам нағз, доруи Элевит, лекин ман интернетда дидам, ки вай чанд намуд мешуда, яъне се намуд мешавад гуфтанд, чанд намуд мешавад, ҳама хел. Рости гап, дига аҳамиятам надодамша. Ана мехел, дӯстони азиз, намедонам, хай, яке шавад, агар бисёри бад беқувват шавам, агар пеши духтур мерам ҳатман. Ана мехел, дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. Ва аз сабабе ки ман ҳеҷ кор карда наметавонам, влого низ ҳам хеле шудестай. Хай, намедонам, дига чӣ гӯям. Анам хел, дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи Худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Хайр.